муовини раиси вилояти Хатлон Сулаймонзода Акрам намояндаи музофоти шенсии ҷумҳурии халқии Чинро ба ҳузур пазируфтанд. Дар мулоқот таъкид шуд ки муносибатҳои Тоҷикистону Чин дар марҳилаи кунунӣ бо суръат рушд дорад. бо мақсади баррасии маҷмӯи муносибатҳои дуҷониба ва муайян кардани дурнамои рушди минбаъдаи онҳо, комиссияи байниҳукуматӣ оид ба рушди ҳамкориҳо байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардуми Чин бо муваффақият фаъолият дорад. Акрамзода Сулаймон қайд кард ки тақвият ва густариши робитаҳои корӣ бо минтақаҳои ҷумҳурии халқии Чин яке аз самтҳои афзалиятноки фаъолияти иқтисодии хориҷии мост. мо ба бунёди муносибатҳои дарозмуддат ки ба истифодаи самараноки иқтидори минтақаҳо мусоидат мекунад, чораҳои заруриро роҳандозӣ менамоем. қобили зикр аст ки соли 2017 созишнома оид ба барқарор намудани муносибатҳои бародарона миёни вилояти Хатлон ва музофоти шенсии ҷумҳурии мардумии Чин ба имзо расид. дар вохӯрӣ ҷонибҳо бобати рушди соҳаи кишоварзӣ табодули назар намуданд. қайд карда шуд ки вилояти Хатлон ҳамеша бо маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла сабзавоту меваҳои барвақтӣ, полезӣ ва пиёзи баландсифати аз ҷиҳати экологӣ тоза машҳур аст ва дар ин самт бо дастовардҳои хуби меҳнатӣ низ ноил гаштааст. бо ин мақсад бо рушди соҳаи кишоварзӣ дар вилояти Хатлон метавон имконоти ҳамкорӣ барои афзоиши ҳаҷми содироти маҳсулоти тару тоза бозори дохилию кишварҳои ҳамсояро таъмин намуд. ҷонибҳо ҳамзамон дар вохӯрӣ ба рушди соҳаи саноат ва туризм, ифтитоҳи 3 минтақаи озоди иқтисодӣ дар шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Данғара ва ноҳияи Ҷайҳун ки дар онҳо даҳо коргоҳу корхонаҳои саноатӣ бунёд шудаанду ба истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир машғуланд, изҳори назар намуданд. намояндаи шенсии ҷумҳурии халқии Чин таъкид кард ки муносибатҳои кишвари мо бо Тоҷикистон дар ҳоли рушд аст ва баҳри тақвият додани хоҷагии халқ ва истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ҳамкорӣ дорем. тасмим аст ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон баҳри рушди соҳаи кишоварзӣ ва саноату туризм ҳамкориро боз ҳам бештар намоем.